макони дарозо дӯстони азиз, шаҳри Бохтар, таксиҳои Душанбе, таксиҳои Калхозобод, амон бозори нав кушодаги яъне дарвозаҳоро бинед дӯстони азиз, чанд намуд дарвоза аст. Бисёр кас пурсидаги буд дарвозаи ролики сёёмка кун. Мо ролики ҳам сёёмка кардем дӯстони азиз. Видеомон то охириша тамошо кунед, пурра абзор мекунем мо. Ҳама вақт видеомон аҳамият додаги бошед. Талшинош, размирош, даставкаш бепул аст дӯстони азиз. ҳама тамоми минтақаи Тоҷикистон бепул. Видеомон то охириша тамошо кунед, якта лайк катед дастгирӣ кунед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Мо сар кардем. ба канали нарх теҷоб нашуда ҳар рӯз нархи бозор кати шинос шав. нарх теҷе. Ассалому алайкум. Имрӯза навори мо дар бораи дарвозаҳо мешавад. Адреси мо шаҳри Бухтар, вокзал, Нихии нав. Бозори нав шудаги, а? Бозори нав шудаги. Кани якажон кадомша гап мезани? Як. Биё якажон наим хайтекс ҳар мекунем. Ин дарвозаи навбатии мо хайтекс стили нав, тумбадор, размер 4x3, стойкои 2.5, 6x4 стенка 1.8, листо 1.8 тоза ака. Қилф калид ҳамаш ҳастай. То доставка установкаш 10,000 сомон. Доставка установка ҳама ҷо ҳаст ака? Ҳама ҷо ҳастай ака. Анаи дарвозаи навбатии мо ака. дарвозаи 320 ба 2.5 мешава. Лист профилеш средняй нархиш 3200 сомон. Доставка установкаш кати. Анаи дарвозаи стили нав кубик. Листо 1.8, профилои 2, листи боло лазер, размер 4x3, нархиш 10,000 сомон. Доставка установка ҳамаш дар дирниш. Дарвозаи навбатии мон ака. Стили печат, листо 1.4 пра, ана профилои 1.5 не, 1.4 пра профилошам. Бландиш 2.70, нархиш 5,500, доставка установкаш кати. И дарвозаи навбатии мо ана 4 ба 2.70, боло лазер, листо 1.4 пра, профило 1.4 пра, ана стойко 2.5, нархиш 5,500, ишам то доставка установка ҳамаш дар дирниш ҳастай. Дарвозаи ролики. Дарвозаи навбатии мо роликаки ана бисёри клиентҳо мепурсанд, ин дарвозаи тайёр нестай, подкраска тайёрай. Ана нигоҳ кунед аку. Профилои 1.8 катиай, листо 1.8 кати, ана размер 4 ба 2.70, то бурда часпонданаш 8000 нархша яка. Ҳоз калиткаш дар дурун шай ё Калиткаш дар дирин шай, калиткаш дар дирин шай, на калиткаш дасти чап дурун ҳуй мешава. Оли бо подкраска чи свете ки клиентҳо бихоҳанд, мисол мо мезанем, доставка мекунем ё мебарем, мечаспонем, проблема нестай. Ана дарвозаи навбатии мо стили хайтек. Ана арзонтарак ака, размер 4 ба 2.70, боло на листи лазер, свет сини, листо 1.8, профилои 1.6 пра. Нарх 7,500, то доставка установкаш. И дарвоза мо стили ҳамон печат аст, стилои навай, печатои нави хайтек, размер 4 ба 2.70, нарх 5,500, то доставка установкаш. Ишам ҳамон хел светош ака фарқ мекуна, глошон қати светошон фарқ мекуна. Ана материал ягай. Размер? Размер 4 ба 2.70. Краскои хамерай, краскои оригиналай ака. Ҳамаям краскои оригиналай. Нарх 5,500, то доставка установкаш. Дарвозаи навбатии мо размер 4 ба 2.5, листои 00, профилои 00, тарафҳои шарнир 1.5 пра мешава ака. Болош дар як оҳани дига дорад, дугай боло ҳаст. Нарх 3800 сом, то доставка установкаш ҳамаш дар дирниш. Талшинашаш чанд гуфти ака гуфти? 00. Ина дарвозаи навбатии мо размер 4 ба 3, стили классический ака. Ана листои 2, профилои 2, стойкои 2.5. Нарх 12000, то доставка установка ҳамаш дар дирниш. Любой ҷо доставка установка ҳастай бародаро. Акаҷон бисёро мегӯянд ки нархиш қимат, ҳамон фарқияташ ҳамон ғафс шуда мегирад, талшина ғафс мешавад. Листшам тунук шава, арзон мешава, ана профилшам тунук шава, арзон мешава ака. Мисол мақсад ҳамира арзонашам сохта мешавад? Арзоншам мешава ака. Ҳоз 2 кати гуфтӣ? Ҳози 2 кати. Ана 1.5 кати шава, 1.3 кати шава, бо арзон мешава. 9000, 8000, 10000. Вобаста ба оҳанаш, оҳани пеша яка. Ина дарвозаи навбатии мо стили император, краскай кабудшаш ҳастай узи яка.
мақсад клиентҳо биган любой свет, свети малушни меган, сирх меган, чи светеш ки мақбул шунаю дар кор шунай, размер 4x3, материалу листо 1.8 пирра, профило 1.8, стойкои 2.5 қати, нарх 15000 сомон то доставка установкаш, дар дурунуш любой ҷо доставка установка ҳаста яка. Не дар рӯзамонам 4x2 яка. Листош 1.6 пиррай, профилош 1.5, стойкош 2.5, размер 4x2 гуфтем, то доставка установкаш дар дурунуш 7500 сомон. бародаро не дарвозаи мо размериш 4x2, листои рефлёни бодом 6x4 стенкаи д, листои д, кадомек дар кор боша, ай ҳама дарвозаи ғавси ғавс, листшам, профилшам ами мешава, нархиш 9000 сомон то любой ҷо доставка установкаш катияй. Ами дарвоза мисол ғавси ғавс лист амияй, листи рефлёни бодом. кадомек дар кор боша, айам ҳаста яка. Инай кати мо размериш 2x3 мешава ака. Профило 1.5 қазиягия, стойкошам 1.5, 6x4шам 1.5. Нархиш 2000 сомон. Ҳами размер бо мешава профилои 0.9 қати 1500 сомон. Кадомек дар кор боша, ина катам дорем, доставка мекунем. Ям доставкаш бепула? Доставкаш бепула любой ҷо ака. Ишам ҳамун хелай. Просто ин кати мо турбагӣ мешава иш. Материалиш ягаям профило 1.5 қати задагишем. Нархиш 2000 сомон ай. Ин стандарт размериш чандаи? 2x3 стандарт ано. ҳамашам хеле мешава като. Бо Баъд заказ кунам, заказ калону кунам, размерашон калон мекунем. майда. Качелик дар кор шунай, кат дар кор шунай. Иншолло ба ҳамин оҳан чизе дар кор боша. Соз мекунем ака. ҷои наваи ҷа ака? Ҷа бозори навай акаҷон, иншолло ки нарх навои дастрас арзонай. Ина марҳамат, иншолло ки заказҳо монанд дар муҳлати кам мебарем мечаспонем. Адрес кати номерам я бор гап зада гузаред акаҷон. Адресҳо шаҳри Бохтар, вокзал, бозори Наушдага, пеши таксиҳои Калхозобод, номеро 554 30 12 12. Раҳмати калом акаҷон. Кабарон, саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошед, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошед, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.